28 май асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо мақсади иштирок дар тантанаҳои идона бахшида ба 25-мин солгарди таъсисёбии қушунҳои сарҳадии ҷумҳурии Тоҷикистон ба маркази таълимии пойтахти қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллӣ ташриф оварданд. Нахуст сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар назди маҷмӯаи ёдгории сарбозону афсарон ки дар ҳифзи сарҳади давлатӣ ҳалок шудаанд бо нишони эҳтиром гулчанбар гузоштанд. сипас президенти мамлакат сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар назди сарбозону афсарони қушунҳои сарҳадӣ суханронӣ намуда ба онҳо ва кулли хизматчиёни ҳарбии қувваҳои мусаллаҳи мамлакат 25-мин солгарди таъсисёбии қушунҳои сарҳадии ҷумҳурии Тоҷикистонро табрик гуфтанд ва дар иҷрои вазифаи муқаддаси ҳарбӣ далериву шуҷоат ва шарафу комёбӣ орзу намуданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронии худ таъкид намуданд ки қушунҳои сарҳадии Тоҷикистон дар шароити басо сангини солҳои аввали истиқлоли давлатии кишвар дар ҷои холӣ бе заминаи моддию техникӣ таъсис ёфта бо гузашти 25 сол дар натиҷаи ҷаҳду талошҳои шабонарӯзӣ ба як нерӯи муқтадири муҳофизи марзу буми ватан табдил ёфтанд. таъкид гардид ки яке аз тадбирҳои аввалине ки барои ноил шудан ба ҳадафҳои дар ин самт гузошташуда мусоидат намуд бунёду нафсозии инфраструктури сарҳадӣ ва фароҳам овардани шароити мусоид барои сарҳадбонон мебошад ва имрӯз бо қаноатмандӣ гуфта метавон ки инфраструктури қушунҳои сарҳадии мамлакат тадриҷан ба талаботи меъёрҳои замонавӣ мутобиқ шудааст. ҳоло сарҳадбонони даврони соҳибистиқлолӣ барои ҳифзи амнияти ҷомеа, ҳимояи марзҳои кишвар ва истиқлолияти давлати тоҷикон хизматро дар шароити муосир анҷом медиҳанд. бо қаноатмандӣ изҳор гардид ки роҳбарияти давлату ҳукумат минбаъд низ ҷиҳати таҳкими заминаҳои моддиву техникӣ, таъминоти воҳидҳои махсус ва ҷузу томҳои ҳарбӣ бо таҷҳизоту техникаи замонавии ҳарбӣ, муҳимоти ҷангӣ ва ҳаллу фасли масъалаҳои иҷтимоии ҳайати шахсӣ тамоми тадбирҳои заруриро амалӣ намуда дастгириву ғамхориро ҷиҳати беҳсозии хизмати марзбонон ва шароити зисту рӯзгори онҳо тавсеа мебахшад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ҷалби таваҷҷӯҳи муҳофизони ватан ба равандҳои номатлуби сиёсию иҷтимоӣ дар гӯшаҳои гуногуни ҷаҳон ва кӯшишҳои ба муноқишаҳои мусаллаҳона кашидани минтақаҳои мухталифи олам онҳоро ба зиракию ҳушёрии мудом, омодагии баланди ҳарбӣ ва ҳифзи музаффариятҳои истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳидоят намуданд. ба таъкиди пешвои миллат марзбонони тоҷик ҳамеша амиқан дарк мекунанд ки пешгирӣ кардани зуҳуроти номатлуби ҷаҳони муосир ки маҳз тавассути сарҳад ба амал меояд яке аз роҳҳои таъмини зиндагии шоистаи мардуми кишвар ва минтақа мебошад. баъди суханронии президенти мамлакат сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба муносибати 25-мин солгарди таъсисёбии қушунҳои сарҳадии ҷумҳурии Тоҷикистон гузашти низомӣ доир гардид.